ассалому алайкум бародарони азиз, бародарои ғариб. пешаи видеоро сар кардан ай ҳаматон илтимос хоҳиш метунам ки лайка биҷиқен ва дар историяи мотон бимонед. ва бачаҳои чайҷон, худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад, чи дар ғарибӣ, чи дар ватан бошед. гапа зиёд наметинем. имрӯз 8 апрел соат 1:52 ба вақти Москва. курси имрӯзаи мо бародарои азиз 1000 рубл 156 сомону 88 дирам ва доллар бошад 12 доллару 56 сент. курси турки лира бошад 185 лира. евро 11 евро. суми узбекӣ бошад 143178 суми узбекӣ. бародарои азиз, як чизи гирма гуфтан намона. каме пеш ман даромадам дар Сбербанк, яъне картаи худам через программа телефон даромадам ва дар картаи Душанбе Сити 1000 рубл задам ва нигоҳ кунед бародарои азиз, 1000 рубли мо 163 сомону 20 дирам. соаташ ҳаст бародарои азиз, соаташ 1:42. каме пеш даромада будам. картаи Душанбе Сити 1000 рубл. боқӣ сарбаланду обод бошед. пагоҳ саҳар видеои нава интизор бошед. хоҳиш мекунам лайкотонро дареғ надонем. бачаҳои чайҷон, аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад.